дар асоси дастури супориши пешвои муаззами миллат парвозҳои чартерӣ барои баргардондани шаҳрвандони мо ба ҷумҳурии Тоҷикистон шуд. Пешвои муаззами миллат ташаббус зоҳир карда ва мунтазам дар фикру ғамхории ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки берун аз кишвар намонанд, мушкилӣ надошта бошанд ва дар асоси дархост будан онҳо бояд ба кишвар баргардонда шаванд. Мард бо ташаббусҳои пешвои муаззами миллат корбарӣ карда шуд ва парвозҳо ба роҳ монда шуд. Дар ин парвозҳо қисме аз мусофирон ки дар минтақаҳои нигоҳдории баъзе давлатҳо буданд баргардонда шуданд. Инчунин ҷасади шаҳрвандони мо низ ройгон ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонда шуд. Дар самти чанд нафар ройгон оварда шудагӣ буд аз ҷониби ширкати Авиапаймои Тоҷикия буд. Вазир мо хоҳиш мекунем аз роҳбари ширкат муҳтарам Исматулло Дилшод ба шумо маълумот мушаххастар мекунад. ва аз Франкфурт ширкати ҳавопаймои Сомонер парвозҳои махсус иҷро кардан шаҳрвандони мо ки дар он ҷо дар монда буданд ва дархост тарафи сафорат ба корҳои хориҷӣ буд. Ширкати ҳавопаймои Сомонер низ шаҳрвандони моро ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонд ва тибқи талабот оид ба риояи меъёрҳои санитарию беҳдоштӣ ҳар як шаҳрванде ки аз хориҷи кишвар ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешавад ҳатман онҳо ба карантин фаро гирифта мешаванд. ва пас аз оне ки вазъият мӯътадил шуду қисми зиёди шаҳрвандон дар рӯи дунё табобат гирифта бо тестҳои махсусе ки аллакай дар вуҷуди онҳо ҳамин вирус манфӣ натиҷагирӣ карда шудааст, онҳо дар асоси пешниҳод намудани ҳуҷҷат оид ба манфӣ будани вирус дар организми ҳамон шаҳрванд, ҳамон мусофир, онҳо бемаҳдудият метавонанд аз сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шаванд ва ба манзили зист, мавқеи зист ё ки ба хонаи истиқоматии худ раванд. Марҳамат Исматулло Дилшод оид ба чанд нафар мусофир ройгон оварда шуд. Ташаккур Низоми раиси муҳтарам. Дар ҳақиқат вақте ки анашавии коронавирус дар тамоми дунё авҷ гирифт ва моҳи март, охирҳои моҳи март аниқтараш ҳамаи сарҳадҳо баста шуданд ва рафтуомади шаҳрвандон бениҳоят вазнин шуд. лекин нигоҳ накарда ба ин бо дастури бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ширкати Тоҷик Эйр рӯзи 25 март 28 нафар шаҳрвандоне ки дар минтақаи нигоҳдории фурудгоҳи Внуково дар монда буданд ва онҳо маблағ надоштанд ки билет харанд, бо дастури бевоситаи пешвои миллат ширкати Тоҷик Эйр 28 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро ройгон ба Душанбе интиқол дод. Инчунин рӯзи 19 майи соли ҷорӣ бо дастури пешвои миллат 217 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар маркази Сахарова нигоҳ дошта мешуданд ройгон интиқол дода шуданд. Маблағашро ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пардохт. Ташаккур. онҳо шаҳрвандони мо буданд. рости гап мо шаҳрвандони худмонро ба муҳоҷир ё ки ғайри муҳоҷир ҷудо намекунем. ҳамашон шаҳрвандони мо буданд. бале ройгон ҳамаша